Шудиев Озодбахш муҳоҷири 22-солаи тоҷикро ки 3 моҳ пеш гум шуда буд, баъди тамом шудани фасли зимистону об шудани барфҳо аз як ҷангал дар канори шаҳри Далкобруднии вилояти Москав пайдо кардаанд. Мақомоти милитсия баъди ёфтани ҷасад ҳамдиҳагони ӯро ки бо Озодбахш Шудиев дар Далкобрудни дар як ҳуҷра иҷора менишастанд, бозпурсӣ карда ҷавоб доданд. Баъди об шудани барфҳо ба гуфтаи ҳамдиҳагонаш як сокини сагбози маҳаллӣ ҳангоми сайр додани сагаш ҷасадро дар ҷангал дида ба полис хабар додааст. Мутаассифона ҷасадро аз наздикии ҳамон ҷое ёфтанд ки Озодбахш рӯзи 13 декабри соли 2021 гум шуда буд. Эҳтимол меравад ки ҷасадро баъдтар оварда инҷо зери барф карда бошанд, зеро 3 моҳ пеш бачаҳо инҷоро кофта буданд, ягон хел ҷасад пайдо накарда буданд, гуфтааст яке аз ҳамсуҳбатони сомонаи бомдод. Айни ҳол бародари Озодбахш Шудиев бо ҳамроҳии домодаш дар пайи таҳияи ҳуҷҷатҳо ва ба расмиёт даровардани онҳо мебошанд, то ҷанозаи марҳумро барои ба хок супоридан ба Панҷакен бифиристанд.